Салом алейкум шонем си. Ман салом тагарош қабул мекунам, бахшидам қабул мекунам. Ну бояд шарте ки мақсад хел буд ки мардаки мебинем. Короче ошиқи хуно мехонанд ӯ западло бидай. Туй муборак хондум. Аки ғамзада мешавад номо. Карлеон треки туй муборак хонд, неки ба мантиқи дигар. Дар канали Шахер як сообществашда як гап нависондагия ки пага видео меброяд ки нашоди. агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед, агар мӯи сари шумо мерезад ва ё риши худро зиёд кардан мехоҳед ва ё дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад, пас ба ширкати дорусозии Соф Савдо муроҷиат кунед. Шумо метавонед маълумоти муфассалро дар бораи доруҳо бо забони тоҷикӣ аз сомонаи sofsavdo.ru дастрас намоед. Салом алейкум ба подписчикои Меҳробро. Бачаҳко созони хубен. Чӣ хеле ки медонен ин барномаи мо просто бенома ва чӣ хайпе ки мешавад сразу мо шумо да мегем. Имрӯзам яда гапча пишидагия ки дар инстаграмай бисёриҳои шумо намедонед чӣ гапчакай, барои ҳамин мо шумо да хостем ки бифаҳмонем. Баъд аввал ҳамун комментарияда одамое ки менависанд гапҳои хуб шумо да раҳмат. Баъд одамое ки аққурат мекунен. Ман аввал аҳамият намедодам, аққурат мекардем, ҳичи намегуфтам. Баъд дидам ки ядакас асмия лезид мекунен. Як гап мегум. Ҳамин қабул донен ки очаи шумо мада очай, очаи ма шумо да очай. Ба ақлаш худаш мефаҳма ки вақте ки очаи мара аққурат кард, значит ки очаи хича аққурат кард. Ба ҳазор раҳмат каседа ки то охири видеора тамошо мекуна. Гӯш кунем бачаҳко, чӣ темоаиҷа нашоти хезе чақчақҳо. Ответи ки шон МС да Снат Шарипов дод, чӣ ответ дод? Одамо чӣ ждат кардана, шон чӣ ответ дод? Снат Шарипов чӣ ответ дод да шон МС? Хезе авлод чӣ шид? Клипи Шахер чӣ шид ба чӣ анҷом ёфт? Баъд туи мубораки Карлеон ира ҳеч ка намедона. Ами одамое ки гӯш кардагиам просто гӯш кардене нафаҳмидем ки чӣ гапай. Аз ин боҷа мо мегем ки чӣ западлогӣ дорад треки хондагии Карлеон. Батли ралик МБ кай мешавад, чӣ хел мешавад? Ягон гапчаке ки оли шумо намедонем. Якм сар мекунем ай треки Карлеон. Карлеон чанд қа пешо аввало аз мо як видео мемонем. Батле ки рей қилқат Карлеон кардагия да ҳамунҷа мега ки фаромӯш накунем ки трекҳои пешинатон дис да ҳозираи хитонай. И ҳамун маънеира дорад ки вақти да мегуфтанд ки барои арӯс нахонем ки западлоай. Хай хондан трекҳои ошиқӣ хондан ба замонавӣ натури марам қоил трекҳои зур хондагиян марам гӯшон мекунам. Баъд оста оста туи муборакҳоро ғамзада бировардан. Ба чӣ хеле ки акай доди худо гуфт и туи муборак хонда ки ба дига мантиқаш хай ирам ответчаш дад мекунем. Оли мебуроя ки ба чӣ мантиқ хондагия ки туи мубораки ё западло набудая, туи мубораке ки ошиқи хуно мехонанд ӯ западло будай. Туй муборак хондум. Аки ғамзада мешавад номо. Карлеон треки туй муборак хонд, неки ба мантиқи дигар. Туй муборак бояд шавад, ман мешиносам шаҳра, ӯ дигару ман нигоҳ надорам. Ман ҳамиҷда ҳайронам ки чӣ ба ошиқи хондани гуфтан ки замонавияй рептиҷӣ қабул кард, гуфт замонавияй пеш ба бурдакшон. Бо туи муборакхонаро ғамзада бировард Мариора. Дар Реп Ньюс дидим Мариора акай доди худо мега ки туи муборак хондам, аки ман мешавам ғамзада. Хай ҳеч не талш тамошо карда рафтан гирифтам. Ман то ҳамҷара намедонистам Карлеон треки туи муборак хондаги. Агарам трекша гӯш кардам, аҳамият надодам. Баъд мегарда мега ки Карлеон туи муборак хонда ки ба дига мантиқ. Хай и чӣ мантиқай ждат мекунем. Ман сторис кардам акай доди худора, гуфт ки ответам метам. Ирам мезгарем мерем. Батли МБ қати ралик рӯзи 12 мешавад. Дар канали Снат Шарипов ҳамаша гуфтагиян ки кай мешавад, чӣ хел мешавад, чӣ хел билет бихарем, ҳамаша фаҳмондагиян. Барои ин бачаҳко батла тамошо кунен. Ина бо як бор дига ӯ рӯз акай доди худорам гуфт. Як бор дига МБ қоил кард ки дар ралик бой метавад. Чӣ байни хичон чақчақи кардестиян да ҳамунҷа аҳамият бутен. Ба любой гапаш ралик шинондестаиш. Мақсад МБ мега сари ма коки метия ки и гапа фақат ралик да ҳамун барнома мега то МБ мухлиси ралик мебироява. Ралик мега та мухлиси маи. Ина гапҳои мара азёд мекунӣ. хай батлиёраш дад мекунем аниқ шаки кай меброява, чӣ хел мешава, ки мебра.
мо ҳамиқа мегем ки ралик мебра бо биброя батл мебинем ки ки аниқ мебра. Дар канали Шахер як сабчествашда як гап нависондагия ки пага видео меброя ки нашоти чӣ гап шидани мақсад аму клип да ки да аму сценария клип ки да дахл дошт, чӣ хел дахл дошт, кадом одамаш ки буд, ҳамаша мега пагаш дад кинем видеои ура. Ма чӣ хеле ки дар ӯ видеом гуфтагиям шумо ақурат кадаин майли хай ақуратотон ҳаму видеора тамошо кинен ба пага видеое ки Шахер меброя тамошо кинен ку куҷош да ма хато кардагием, чӣ гапи хато гуфтагием ки мақсад Шахер нагуфтагия. Главни чӣ ай ҳама асосии ҳами барнома чия? Иҷабо мо сторисора мемонем. Ответи Шона Снат Шарипов. Шон МС видео кард, ма жда доштам ки Снат Шариповам мега ки хай те нехали да ҳаққи ма кора кади ки ма мақсад батлда набуромадам. Чӣ хеле ки медонен як рӯз вақтш додан, вақти Шон як рӯз вақт гирифт, як рӯз вақтш надодан қарш кард омад фристайл хон. Ма гуфта будам дар барнома ки ҳами текстои тайёр дораву просто қарш кардагия нахондай текстора. Ҳамун гапи ма шида ки на текстои тайёрша видео кард айснад я бурга бахшиш пурсид. Сараввал айта бахшиш мепурсам. Ай тарафи ма фикр кардам ноҳақӣ шид, но сари қаҳр як чизе аст ки одам фикр накарда, фикраш мозгаш кор намекуна бигем. Дар сари қаҳр хай узри зиёд ки ма ромадам нахондам ба раундома. И мақсад чира нишон мета? Просто Шон хичам хе нишон дод ки чӣ хе мужик бидайда мақсад. Нем ҳар гапш гуфтем не ки бромад хича уҷе полни мужик биданша исбот кард. Пешай ҳама як бур ай Снат Шарипов бахшиш пурсида буд, ина бо бахшиш пурсид, бо иҷозат гирифт ки раундои батл ма бихонаму партом, барои ки райдер уҷе хондаву партофтаистай. И ами сабаби батл набуромадан ай аввал райдер шида ки бо ина бо я сабаби дига шид ки аму райдер сабаб шид ки Шон раундои батлша бихонаву не ки дар канали худаш намеброя. Хай акай Снат, ма просто як гаптон мегум ки риск накинен да. Чӣ дар кора ҳами риск кардан аму раундои батли Шона мегириву дар канали худат мепартои. Мақсад уже сӯхтан да бугӯй сӯхтӣ. Агар ки бугӯй сӯхтам, мақсад кор накардам, ягон сум нагирифтам, ҳами батли ташкил кардаги 80-90 ҳазор сомон расход кардам, мақсад ягон фоида надидам. Як фоидаи калон дидаги кай Снат ҳамия ки 50 000 шиди ё 40 чанд ҳазор подписчик бовар ки 90% мухлисои Шонай. Агар 10% ай ралики MB боша, 90% ай Шонай. Ай райдер мумкин ки ягон қаш набошад, ҳамун подписчико ягон қаш набошад, барои ки чӣ комменте мехони райдера ақурат кардагиян. Агар ки мухлисои райдер мебуд, ҳамунҷа ответ медодан, шумора ягон чӣ мегуфтан, Шона ягон чӣ мегуфтан дар ҳамун барномаотон. Не ки бисёртар райдера ҳамунҷа ақурат кардагиян. Ма ҳами хулоса гирифтам ки бисёрш подписчико ҳамоя 90% мухлисои Шон МС. Не ки ҳами просто метавонист Шон ки як сухан кина бига ки мақсад айму канали Снат Шарипов подписатсия кинен. Ма боварӣ дорам ки ами кора мекардам, барои ки мухлисои Шон мухлис нестан, ӯ фанатан. Фаната Шахер фаҳмон ки чӣ хеле одам фанат шида метавона. Фанат ҳамое ки мақсад чӣ гуноҳе мекунӣ, ӯ просто та мухлис неста ки ина рӯз трекҳои хуб та гӯш кунаву пага як гуноҳ карди. Хай ягон одам бегуноҳ неста, ина морам гуноҳ кардагием, видеои дар гапҳоеро гуфтагием ки мақсад аму гапҳо шидагӣ неста. Не ки хай ҳеч ка бегуноҳ нестай ку. Вақте ки фанат шидӣ, гуноҳ кардӣ, ҳаму ягон проблема кардӣ, ура просто так мезгарона мерава, мега ки хай як гуноҳ кардагиай, далши дастгирӣ кардан мегира. Ба ҳамин хотир ина Шона ҳамин хе ҳаму даже подписчикои ютубш кам нашида ҳаму одама. Вақте ки батл набуромад, ҳамаё батл жда дошт, батл буромад, фристайл кард, уҷе полни репортал ҳамаро гуфтагиай ки мақсад чӣ кард, чӣ кор накард, шумо видео карден, доказат карден ки немхели коро кардагиай. Шон худаш бахшиш пурсид, бакала гирифт ки ҳамин кора кардагием. Не ки подписчикош кам нашид. ӯ маълуме ки фанатои Шон МС-ян. Чӣ хеле ки Лендмастер дар як барномаш мега ки Шон рафтанаш ай реп як зарари калон дорад дар реп, ки мухлиси реп кам мешава.
ҳамин чиза шуморо пухта бифаҳмем ки мухлиси реп кам шиданаш ай шон рафтанаш мухлиси реп ки кам шава ба як суханаш метавонист ки канали шуморо подписчикоша ҳичи нея 10,000 15,000 ша кам куна мақсад не ки ҳичира ба назар нагирифта видео кард ай шумо бахшиш пурсид гуфт ки иҷозатам битен ки ман ҳамун раундои батла биброрум ба хотире ки сумаи шумо гирифтагӣ буд то ҳамин чхота вақте шумо ҳамин қадар гапҳои пастш гуфтен мирғиш бироварден бурден мирға сӯзонден бурден хӯрден мақсад нав дигари батлери дигаритон диден ки чӣ ответотон дод просто бахшиш пурсид даже ай шумо не ай семиятон гуноҳи кардагиша гуноҳ кардам гуфт ай семиятон бахшиш пурсида ай хитон бахшиш напурсид шон ягон як кори хато кард ки фристайл хонд не ки ҳамун тарам бо бахшиш пурсид 2 бор ё 3 бор ай шумо бахшиш пурсид иҷозат гирифт хайна бачако мақсад сторисошон ҳаста ки Снат Шарипов ответш дод гуфт ки бихон майли раундои батлта бихон не ки дар канали ман салом алейкум шон МС ман салом тагарош қабул мекунам бахшитам қабул мекунам ну ба як шарте ки мақсад хел гуфт ки мардакита мебинем короче мп3 та запуск раундота намарои ма дар канали мепартом дуран мардум тамошо ай канали ма Снат Шарипов раҳмат барои дастии донест ма якай Снат эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин чиз нашава дар канали Снат Шарипов нашава ҳамин раундо дар канали шон худаш биброя и беҳтар мешава дар канали шумо мумкин просмотри бисёр бигира не ки дар канали шон худаш дигаи бад мешава барои ки вақте ки барои меҳната медонӣ ки ай меҳнат як чи тида меоя дига хе меҳнат мекунӣ да мақсад мумкин ҳамун трекора вақте ки бидона дар канали худаш меброяд дига хеле бад дига чихе бугум дига эҳсос қатӣ бихона ки ҳамун чиза гӯш карданаш форан бошаву ҳамун як чиз битада мақсад меброрем ҳафтаи реп ном дора чӣ гапча ки дар ютуб мешава дар инстаграм мешава ҳамура мо шумо да як бори дига хотиррасон мекунем ки аёто наброя ждат кунен баъд лонли дар шахр ответ додагияй вай дар сторисша шумо дидагӣ нестен чихе дар рӯи телефон туф мекунаву и дар рӯи телефон туф кардагиш мақсадш ки шахр дахл дора ҳазор раҳмат бачаҳако барномаро то охирша тамошо мекунен раҳмат уоида ки гапҳои хуб менависен дар таи комментария раҳмат уоида ки ма то барномаҳои оянда зиндаву саломат бошен подписатсия лайк мондана фаромӯш накунен видеоро поделиться кунен салом алейкум ба ҳама касое ки мехоҳанд ки тақдири худшона бисанҷанд салом ба ҳама касое ки мехоҳанд баъси 1,500 рубл соҳиби яке 6 машине ки шумо дидестен бошен ки дар ҷо ҳузур дора қарор дора Camry 1 Corolla 3 Opel Duty 2 Astra ята дига Opel Хаҷибек салом алейкум ба ҳама касое ки мехоҳанд ки просто так сума партоянд 100 нафари аввалине ки мо билет мехара ба миқдори 1,500 рубли автоматист соҳиби як телефон меша ки 95 та телефони аси ва 5 та дига iPhone X шуморо интизора танҳо барои билет харидантон ба шумо тӯҳфа мешава ва бо билетатон дар конкурс бозӣ мекуна соҳиби мошинҳо метавонед шавед ба ғайр ай бародарои азиз метавонед соҳиби 40 конверте ки дохилшон 1000 сомонӣ доранд ва 30 конверте ки дохилшон 5000 рубли доранд соҳиби яке аями тӯҳфаҳошен ба 1,500 рубл ҳама шумораи тӯҳфаҳо интизорай дар канале ки дидестен дар боло Jackpot TG метавонед бидроем бахти хитона бисанҷед